در موسم 1997 با نام رنجبر دسته مسکو او غیرت روزیبویف از ناحیه شهری نو و خلقرود عبدالسلاموف از ناحیه شهری نو. پنچر در اکران‌های تلویزیونی ما و شما پیتر سرگودی در خطی دروازه خطی دیفوراتونی 88 سعید امینов давлатбек рақами 17 капитан Дастар Равшан Азизов рақами 19 Фонбой Шералиев рақами 20 Дориан Гангунтенгу рақами 7 дар Лигаи Олӣ фаъолият дошт. хуб оғоз мешавад бозӣ ва аз маркази майдон фишори бисёр хуб. инҷо вазъияти хатарнок бубинед чӣ гуна ба амал омада истодааст. тӯбро ба бозӣ дарояд. ирсоли тӯбро мебинем. вазъияти бисёр хатарнок аст ва чӣ гуна имконият пайдо мешавад. чӣ зарбаи гузашт. паҳлавон баҳризода ба канор пас медиҳад. Сафаралӣ Каримов ирсоли тӯб на он қадар хуб, аммо ҳуҷум давом меёбад ва инҷо аслан хуб аз легионерҳо метавонем бигӯем ки ду чеҳраи нави дигар аз кишвари Ӯзбекистон ба ҳаёти ин тим омадан. вазъияти хатарнок аст. инҷо офсайд ба фикрам ба қайд гирифта мешавад. боз як ирсоли дигар ва вазъияти хатарнок аст. чӣ гуна ба ҳуҷум мегузарад дар ҳамин лаҳзаҳо Парвиз Боқиёв. Кабир Салимшоев фурсати навбатӣ инҷо ва дар панчер пешрои ҳамон ҳамларо гирифт. инҷо аз канори рост партофти тир рақами 13 Қурбонбой Шералиев. офсайд. инҷо довари канори хело барвақт дигар Лигаи Олӣ ҳам дида мешавад. хело ноаниқ ва хело дур аз ҳадаф ҳастанд. дӯстони гиромӣ инҷо вазъияти хатарнок аст. фурсати беҳтарин аммо дар охир омада. бубинед чӣ имкониятеро. фишори футболбозони Ҳулбукро мебинем. аз нав онҳо талош карда истоданд баҳри пайдо кардани имконият, аммо Сафаралӣ Каримов инҷо бубинед барои тӯб талош мекунад. хуб бо дасти худ албатта ҳаракатҳои дифоъгар ва баъдан ҳаракатҳои дарвозабонро ба эътибор гирифтан лозим аст. ба тӯб наздиктар Сафаралӣ Каримов аст. ба тӯб расидааст. дасти худро ба китф монда ҳолатро хост бартараф кунад. хуб довар қарор мебарорад ва пеналти мегузорад. дӯстони гиромӣ вобаста ба мода мешавад Хайриддин Турахонов. зарбаи ӯ ва бе ягон шонс барои дарвозабони ҳариф ҳисоб кушода шуд. як ишораҳои монанд ба афсарон ҷониби шояд наздикону пайвандонаш ҳам дошт футболбози мазкур. як бори дигар мо ва умуман футболи касбии мо аз мавсими 2026. инҷо фишори футболбозони дастаи Ҳулбукро мебинем. тӯбро соҳиб шуданд. вазъияти хатарнок аст ва бубинед чӣ гуна зери фишори ҳариф рақами 6 Анаба Тоуна ворди майдон шуд. як зарбаи бисёр хатарнок аст. дарвозабон тӯбро аз дасташ раҳо кард. ҷо акнун партофти тӯб ба сӯи ӯ ва дарвозабон пешдастӣ мекунад. бале дастаи Ҳулбук хело муборизаи хуб бурда буд. Турахонов инҷо пас боз ҳам ба самти ӯ. вазъияти хатарнок аст. зарбаи ӯро мебинем ва ҳисоб 2-0. дӯстони гиромӣ ана дар ҳамин лаҳзаҳо Хайриддин Турахонов дар ҷараёни бозӣ як бори дигар метавонед бубинед. умуман офсайд набуд. андар якдигар бозӣ кардани Хайриддин Турахонов бо ҳамдаст ҷуброн мекунад. на дӯстони гиромӣ бо ҳамин тамом 9 дақиқа вақти илова шуда хотима ёфт бозӣ байни дастаҳои Панчер ва Ҳулбук дар доираи даври якуми Лигаи Олӣ футболи Тоҷикистон дар мавсими 2025 ҷамъбаст мешавад. дастаи меҳмон